рақобат дар Премьер-лига то рафт ҷолибтар гашта истодааст. Барои қаҳрамонӣ ду дастаи номдор Арсенал ва Манчестер Сити талоши сахт доранд, ки дар охир ҷомро болои сар мебардошта бошад. Биёед дар ин бора фикри бозингарону мураббиёнро бо ҳам мефаҳмем. Сараввал аз нобиғаи футбол Криштиану Роналдо оғоз мекунем. пеш аз тарки Юнайтед кардан, Роналдо интервюи калоне бо Перс Морган дошт. Дар он интервюи худ Роналдо оиди дастаи Арсенал ҳарф зад ва гуфт ки агар Юнайтед дар пойгаи қаҳрамонӣ набошад, хушҳол аз қаҳрамонии Арсенал мешавад. Роналдо муқобили Арсенал бозиҳои зиёд дошт, вале ба инам нигоҳ накарда ӯ туфангчиёнро дастгирӣ мекунад. Ана Сеск Фабрегас бошад, изҳор дораду бо боварӣ мегӯяд ки Арсенал имсол ҷомро болои сар мебардорад ва Ситиро аз садди роҳаш дур месозад. Сеск, ки қаблан бозингари дастаи лондонӣ буд, имрӯз аз ҳунари бозингарони ҷавон таъриф дорад. Бахусус чанд бозии охири дастаро дида, Фабрегас ояндаи дастаро бо бозингарони ҷавонаш дурахшон меҳисобад. нафари баъдӣ бошад, ақидаи дигар хел дорад. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. собиқ ҳимоятгари Манчестер Юнайтед ҳам оиди ҳунари дастаи Арсенал ҳарф зад. ӯ мегӯяд ки новбаста аз шартбандиҳояш барои Сити, ӯ аз қаҳрамонии Арсенал зиёд хушҳол мешавад. ӯ менталитет ва техникаи бозии Арсеналро таъриф кард ва гуфт ки боз доштани онҳо кори хело мушкил аст. ба гуфтаи ин шахс, Арсенал бо эҳтимоли зиёд ба қаҳрамонӣ мерасад, вале Сити ҳам бо дар назардошти таърихаш қодир аст ки чемпион шавад. боз як бозингари дигари Юнайтед ба дебат ҳамроҳ шуд ва варианти худро пешкаш кард. Гари Невел дар бораи шонси Арсенал якчанд нуқтаро қайд кард. новбаста аз рақиби худ шуморидани Арсенал ва бадбинӣ нисбати ҳамсояҳояшон, Невил қайд кард ки Арсенал нисбат ба солҳои қаблӣ хело қавӣ худро нишон дода истодааст. Ба гуфтаи ӯ, Сити имкон дорад ки дар охирҳои мавсим ба болоҷои ҷадвал баромада Арсеналро ноком созад. Акнун бошад омода шавед, зеро нафари баъдӣ ҳайронатон месозад. Уэйн Руни, ҳамлагари собиқи Юнайтед, ки замоне дар ғалабаи бузург муқобили Арсенал нақши калон дошт, акнун бошад дастгирӣ аз туфангчиён дорад. бале, Руни чунин ҳисоб мекунад ки Арсенал нисбат ба Сити ба қаҳрамонӣ наздиктар аст. легендаи Юнайтед ба фишори зиёд болои Арсенал ва бозиҳои онҳо нигоҳ карда, лондониҳоро беҳтар аз шогирдони Пеп Гвардиола мешуморад. акнун ба собиқ бозингарони Арсенал менигарем. шумо дар ҳайрат мемонед, зеро яке аз онҳо ақидаи ҳархела дорад. якум Тео Волкот оиди Арсенал ҳарф заду бо итминон қайд кард ки онҳо қаҳрамон мешаванд. Волкот соли 2018 аз Арсенал ба Эвертон гузариш кард. акнун ӯ боварӣ дорад ки ҳайати имрӯзаи Арсенал қудрати боло бардоштани ҷомро имсол доранд. дӯстон, шумо боре ҳам суханони Анриро фаҳмидед? ӯ Арсеналро ба давраҳои худаш баробар медонад, вале боварӣ надорад ки онҳо қаҳрамон шаванд. ӯ аз мотиватсияи даста хело хушҳол аст. Ҷейми Каррагер бо эҳсосот талаб дорад ки бигзор лондониҳо формаи беҳтарини худро нигоҳ доранд ва қаҳрамони Англия гарданд. ӯ дар миёнаи мавсим тахмин карда буд ки имрӯз наздик ба амалишавиаш аст. дар ин мавзӯъ танҳо бозингарон ба пешгӯиҳои